دخترها سلام علیکم چقدر است همتون سلامتی است اینجا ما وطن آمدگی هوای ناس фонтаны прекрасная погода просто тамошо карда гаштем чихе наз духтаро бо бар замин как обычно телефон дастам ва корам карда истодам агар ки шумо худтон кам хел тамошо карда ватан ба гардитон бо бар замин телефонатон ки пул кор кунитон марҳамат нависам номери ватсап ман кор дар компания Faberlic духтаро чихе ки шумо ҳаматон медонитон Faberlic ам хеле имконият додаги аст ки аз хона набромада яке куҷо буд ки боши фарқаш нест ман ҳозир например мо ватан ба шаварамам манам кӯдако ҳамамон тамошо карда гаштем ҷоҳои хушроя бо бар замин кор карда истодам ман телефонам дастам ба любой вақт ман метавонам кор кунам агар ки аз хона набромада хоҳедем калон маош гирифтан ҳар 21 рӯз номери ватсапи манам ба шумо меомӯзонам бар замин боз бонусҳои калон аз тарафи компания